Сипосу суруду дуруду наво ба ҳамаи шумо, халқи бузургворам. Ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пурҳунар. Мана ин соли 23-24 барои санъати тоҷик бисёр талафотҳои зиёд шуд. Урумбек Ҳамдамов, Дамирбек, Қурбон Содиқов, Мирсалим Ашуров, ҳамаи мо ҳоли худо мо ба наомадем. Давлатманди азиз, ҷавон аз байн рафт. Давлатманде ки фалака, фалаки тоҷика ба ҷаҳониён тавонист шиносонда. Ман давлатманда аз соли 1083 ҳамкорӣ дорем, бародар ҳастем. Аввалин 20 сол дар саҳна ман консерт доштам. Давлатманда аз Кӯлоб роҳбаро ба илтимос кардам, фиристондам, ҳамроҳ баромадем. Баъд аз ҳамон давлатманд қити Таиланд рафтем, Япония рафтем, Ӯзбекистон, дигар ҷойҳо бисёр ҳамроҳ ҳунарнамоӣ кардем. Барои тамоми санъаткорон, барои шунавандагони тамоми форсизабонҳои дунё талафоти калон аст. Сад афсӯс, ки ман дигар давлатманд қити кӯча во намехӯрам. Чӣ хеле ки Зафар ака, Один ака, Абдулло ака, Боймамад ака нестиям. Давлатмандам биҳиштӣ аст, чунки аз тамоми бузургҳо барнома дошт ва фалака ба фалак расон. Ба тамоми аҳли байташ, ба тамоми санъаткоро, ба тамоми халқамо таъзия баён мекунам ва ба аҳли оилаш сабри ҷамил хоҳонам. Дар то як тоҷик аст, худо хоҳад, давлатманда сурудош ҷовидона аст. Ҷоякаш ҷаннат бод, зинда, умри бобаракат бинед.